наздикони Саид Аминиро боз ба мурофиа роҳ надоданд. модараш ӯро 4 моҳ надидааст. разбор ва занозании муҳоҷирон дар Москав. Пулис 29 нафарро дастгир кард. 4 созмони ҳомии ҳуқуқи башар аз раиси шӯрои Аврупо даъват карданд, ки вазъи ҳуқуқи инсон дар Осиёи Марказиро матраҳ кунад. имрӯз 26 октябр мурофиаи додгоҳии рӯзноманигор Завқибек Саид Аминӣ паси дарҳои баста идома кард. пайвандонаш ин дафъа ҳам ба толо роҳ наёфтанд ва аз дидани ӯ маҳрум шуданд. гуфта мешавад модараш Завқибекро аз замони боздошташ надидааст. наздиконаш ба расонаҳо гуфтанд дар мурофиаи имрӯз чаҳоршанбе як сиёсатшинос ширкат кардааст то ба навиштаҳои ӯ дар фейсбук баҳо диҳад. вакили дифоъ ваъда кард, ки ба пайвандонаш барои ширкат дар мурофиа иҷоза мегирад, аммо натавонистааст. мавзӯи баҳс дар додгоҳ ва назару хулосаи сиёсатшиноси даъватшуда маълум нест. Завқибек Саид Аминӣ моҳи июли соли равон аз ҷониби кормандони мақомоти интизомии шаҳри Ваҳдат боздошт ва дертар барои ҳамкорӣ бо ҳизби Наҳсати Исломии Тоҷикистон ва гурӯҳи 24 гумонбар шуда буд. худи ӯ ва наздиконаш ҳамеша иртибот ё ҳамкорӣ бо ҳизбу ҳаракатҳои мамнӯъ дар Тоҷикистонро рад мекунанд. идомаи мурофиа ба ҳафтаи гузашта гузошта шудааст. наздиконаш гуфтанд умедворанд ақаллан ба модараш иҷозаи вохӯрӣ бо ӯро диҳанд, чун дар ин 4 моҳи дар боздошт қарор доштанаш боре ҳам дидор накарданд. вакили дифоъ гуфтааст, Завқибек аз суҳбат бо рӯзноманигорон парҳез мекунад. телевизионҳои Русия аз муноқишаи гурӯҳии муҳоҷирон дар шаҳри Москав хабар доданд, ки шоми 24 октябр дар як сохтмон рӯй додааст. дар пайи муноқиша кормандони пулис 29 нафарро дастгир карданд. ба иттилои расонаҳои русӣ боздоштшудаҳо муҳоҷирони Тоҷикистону Ӯзбекистон ва Туркия буданд. онҳо ба пулис сабаби муноқишаро муносибатҳои хусуматомез гуфтанд. иштирокчиёни занозаниро феълан бо иттиҳоми майдаавбошӣ ба ҷавобгарии маъмурӣ кашиданд ва мақомот аз идомаи тафтишот хабар додааст. ба иттилои РЕН-ТВ касе дар ин занозанӣ осеби ҷиддӣ набардоштааст. тафсилоти дигар ва шахсияти муноқишакунандагон феълан дастрас нест. муноқишаи муҳоҷирон дар ҳоле сурат гирифтааст, ки Русия муҷозоти муҳоҷирон барои иштирок ва ҳамроҳӣ ба занозаниҳои дастаҷамъиро сахттар кардааст ва ба онҳо хатари ихроҷ аз ин кишвар таҳдид мекунад. 4 созмони ҳомии ҳуқуқи башар аз раиси шӯрои Аврупо Шарл Мишел даъват карданд, ки дар мулоқот бо роҳбарони кишварҳои Осиёи Марказӣ дар ҷараёни сафараш ба Қазоқистон ва Ӯзбекистон масъалаҳои мубрам дар заминаи ҳуқуқи инсонро матраҳ кунад. ҳомиёни ҳуқуқ 25 октябр бо нашри муроҷиатномаи худ аз Мишел хостанд бигӯяд, ки Иттиҳоди Аврупо пешравии назаррасро дар бораи вазъи ҳуқуқи башар мунтазир аст. созмонҳои ғайриҳукуматӣ аз раиси шӯрои Аврупо даъват карданд, ки барои таҳқиқи нақзи ҷиддии ҳуқуқи башар дар ҷараёни буҳронҳои бузурги имсола дар Қазоқистон, Тоҷикистон ва Ӯзбекистон чораҳои фаврӣ, беғаразу муассир ва ба ҷавобгарӣ кашидани дастандаркоронро талаб кунад. муроҷиатнома аз номи шарики байналмилалии ҳуқуқи башар, бюрои ҳуқуқи башари Қазоқистон, анҷумани ҳуқуқи башар дар Осиёи Марказӣ ва ташаббуси ҳуқуқи башари Туркманистон нашр шудааст.